салом тамошобинони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилиро бо тозатарин хабарҳои ҷиноятӣ манзури шумо менамоем. ин лаҳза шумо имкон доред оиди ҷиноятҳои авбошию қаллобӣ, ҳодисаи сӯхтор ва дигар қонуншиканиҳо барои худ маълумот пайдо намоед. дар студия бо шумо ман Нусратулло Саидзода ва Саида Сафарова. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. муноқиша дар бозори фаровони шаҳри Қурғонтепа. 4 нафар бо бардоштани захми кор дар беморхона бистарӣ гардиданд. аз зудбоварӣ шаҳрвандон қаллобон истифода мебаранд. ошкори 2 далели қаллобӣ дар шаҳри Душанбе. ронандагони маст ҷазои сазовор гирифтанд. боздошти 11 нафар ронандаи маст аз ҷониби кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ. ин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ. дар бозори фаровони шаҳри Қурғонтепа як гурӯҳ ҷавонон байни ҳам муноқиша карда тартиботи ҷамъиятиро вайрон намуданд. ҳангоми сар задани ҷинояти авбошӣ 4 нафар захм бардошта ба беморхона интиқол дода шуданд. ёдрас месозем ки кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Қурғонтепа ҳамаи иштирокчиёни ҷинояти авбоширо дастгир намуданд. таваҷҷӯҳ намоед ба шарҳи ҳамкорони мо дар ин хусус. ҳар як инсон дар зиндагӣ вазифадор аст ки фарзандони худро дар оянда номбардору сарбаланд ба воя бирасонад. фарзандони зар нобати худ бояд кӯшиш барон кунанд ки даст ба амалҳои бад назананду мулоҳизакорона рафтор намоянд. вале мутаассифона ба мушоҳида мерасад баъзе ҷавонон дар пайи амалҳои бади худ ҳузури атрофиён ва ҷомеаро халалдор менамоянд. баъзе дигар баъди содир намудани ҷиноят ва ҷазо гирифтан такроран даст ба кирдорҳои хилофи қонун зада на танҳо обрӯю эътибори хиш балки муҳити иҳота кардаашонро паст мегардонанд. ҳодисае ки рӯзи 22 октябри соли ҷорӣ соатҳои 15:30 дар маркази шаҳри Қурғонтепа дар даромадгоҳи бозори фаровон ба вуқӯъ пайваст тасдиқи гуфтаҳои болост. чанд тан аз ҷавонони шаҳри Қурғонтепа ва шаҳри Сарбанд дар пайи як хусумат аз рӯи баҳсу муноқиша ва ҷангу ҷанҷолҳои байнашон мунтазам ба миён омада ба ҳам занозанӣ карда дар ҷои ҷамъиятӣ бо овози баланд истифодаи дашномҳои қабеҳ ва таҳдиди истифодаи зӯроварӣ намуда бо кортҳои бо худ овардаашон ки предмети ба сифати силоҳ истифодашаванда ба ҳисоб меравад якдигарро мавриди латукуб қарор медиҳанд ки дар натиҷа 4 нафари онҳо ҷароҳатҳои вазнин ба саломатӣ гирифта дар беморхона бистарианд. ҷинояти авбошие ки рӯзи 22 октябри соли ҷорӣ дар шаҳри Қурғонтепа дар назди бозори фаровон ба вуқӯъ пайваст аз худ чанд захми боқӣ гузошт. айни ҳол мо дар беморхонаи клиникии вилояти Хатлон ба номи Воҳидов ҳузур дорем. инҳо Далери Раҳматулло соли таваллудаш 1992 сокини шаҳри Қурғонтепа пеш бо моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шудааст. Тимуров Ҳумайнӣ соли таваллудаш 1994 сокини шаҳри Қурғонтепа пеш бо моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шудааст. Мастов Некрус соли таваллудаш 1996 сокини шаҳри Сарбанд. Назаров Абубакр соли таваллудаш 1995 сокини шаҳри Сарбанд бо ҷароҳатҳои китфи рост ва осеби пӯшидаи косахонаи мағзи сар бистарӣ аст. айни замон ҳолати бемор мо вазнини миёна бо ташхиси осеби пӯшидаи косахона ва мағзи сар, ҷароҳати буридаи мавқеи дасти рост бемор ба табобати статсионарӣ ниёз дорад. Саломов Алихон соли таваллудаш 1996 сокини шаҳри Сарбанд пеш бо моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шудааст. айни ҳол дар боздошт қарор дорад. рӯзи 22 октябр ба бозор ба шохарӣ омада як дар даруни дукони 7 Ҳумайниро дида ба берун файрод карда бо ӯ ҷанҷол шудем. Ҳумайнӣ Некрӯз ва Ҳабуро корд зада, пас ман аз хона корд бурда бурдам, аз ҷебам бароварда Ҳумайниро ба далер корд задам. як маротиба. Сабаб чӣ буд ки байни шумо муноқиша сар зад? хусумат доштем. аз ҳамин кори кардам сидхам пушаймон шудам. инчунин ноболиғ Сафаров Сафар соли таваллудаш 2000 сокини шаҳри Сарбанд низ дар ин муноқиша айбдор дониста мешавад. боиси таассуф аст ки ин ҷавонон ба ҷои даст задан ба кирдорҳои хилофи қонун ва солҳои тӯлонии умри азизи хишро пушти панҷараҳои маҳбас сипарӣ кардан метавонистанд
нафрасони волидону ҷомеа ва шукргузор аз зиндагии озоду зебо бошанд. нисбати Саломов Алихон, Назаров Абубакр, Массов Некрус, Тимуров Ҳумайнӣ, Далери Раҳматулло ва Салимов Алихон дар шӯъбаҷаи тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Қурғонтепа парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 237 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад. кормандони раисати кофтуковии ҷиноии вазорати корҳои дохилӣ Шаҳрванд Баротов Муродалиро барои содир кардани ҷинояти қаллобӣ дастгир намуданд. ном бурда пеш суд шуда бошад ҳам боз такроран бо ташкили бозии мардумфиребона ба истилоҳ алик-малик даст ба ҷинояти қаллобӣ задааст. гузориши навбатӣ дар ин хусус. мардумфиребию қаллобӣ аз нави ҷиноятҳое мебошанд ки солҳои охир хеле зиёд ба мушоҳида расида аз надоштан ва ё маърифати пасти ҳуқуқии бисёре аз шаҳрвандон ба вуқӯъ мепайвандад. ҳафтаи сипаршуда аз ҷониби кормандони мақомоти корҳои дохилӣ як далели қаллобӣ ошкор гардид. сокини 32-солаи ноҳияи Восеъ Баротов Муродалӣ Тошматович чанд муддат аст ки дар ҳудуди шаҳри Душанбе ба фиреби мардум машғул гардида аз ин ҳисоб фоида ба даст меовард. номбурда дар роҳраҳои пиёдагар ва роҳҳои зеризаминии пойтахт як нав бозии мардумфиребона ба истилоҳ алик-малик ташкил намуда ба ҷалби раҳгузарон алалхусус ҷавонони дур аз маърифати ҳуқуқӣ маблағҳои пулӣ онҳоро барои фиреб ва ошкоро аз они худ намуда бо ин восита манфиат ба даст меовард. Iş kolye ne işe kolye kadar işte. Yine işte. Bu işte. Bana güzel bozum eklim o aslında. Bozum eklim zaman ben uzam canım eklim tamam. Kaç kod canım eklim? Hayır uzam canım eklim ki musad bozi kılan. мавриди зикр аст ки номбурда дорои бемории нашамандӣ буда маблағҳои ба дастовардаашро барои харидории воситаи нашадор истифода менамояд. Бачо бозӣ накунед, фреба айчка намебарад. аз шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш менамоем ки агар нафаре аз шумо мавриди қаллобии ин мардумфиреб қарор гирифта бошед ва ё аз ин қаллоб ҷабр дидаед метавонед ба раёсати кофтукови ҷиноии вазорати корҳои дохилӣ муроҷиат намоед. сокини ноҳияи рӯдаки Абдулвосит Давлатов худро ҳамчун ӯҳдабаро барои қонеъ кардани талаботи шаҳрвандон вонамуд карда аз шаҳрвандон наздики 30,000 сомониро бо роҳи фиреб аз они худ кардааст. ӯ ба шаҳрвандоне ки мехостанд ба донишгоҳ ё донишкадаҳои олии мамлакат дохил шаванд ваъдаҳои бардуруғ дода бо ҳамин восита маблағҳои онҳоро бо роҳи фиреб ба даст овардааст. таваҷҷӯҳ намоед ба шарҳи ҳамкорони мо вобаста ба ҷинояти мазкур. нафарони қаллоб борои фиреб мехоҳанд соҳиби даромаду маблағи муфт гашта зиндагонии осоишта дошта бошанд, вале гумон намекунанд каркирдори зидди ҷамъиятӣ ва ба ҷомеи хавфнок ҷавобгариро дар пай дорад. кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе бо дастгир намудани як нафар мардумфиреб ба идомаи кирдорҳои ҷиноятии ӯ хотима бахшиданд. дар содир намудани чандин лаҳзаи ҷинояти қаллобӣ шаҳрванд Давлатов Абдулбосит Абдулҳаевич соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи ноҳияи рӯдакӣ гумонбар дониста мешавад. номурда ба шаҳрвандон худро ҳамчун шахси корчалону корбудкун муаррифӣ намуда бо истифода аз боварӣ ва эътимод маблағҳои пулиашонро аз они худ мекард. гумонбаршаванда ки гӯё довуталабонро ба коллеҷи тиббии шаҳри Душанбе дохил карда метавониста бошад, маблағҳои пулии корафтадагонро тасарруф намуда онҳоро фиреб медод. дар заминаи омӯзиши аризаҳои шикоятии шаҳрвандон маълум гардид ки бо ин роҳ чандин нафарро ба доми фиреби худ гирифтор намудааст. аз ҷумла аввалҳои моҳи сентябри соли равон аз шаҳрванд Сайхунов Қутбиддин барои ба коллеҷи мазкур дохил намудани шиносаш 10,500 сомонӣ гирифта дигар боз пас надодааст. Давлат Восеъ дар бовари ман даромада мо хостем ки ҳамкорма хоҳарчаша дохил кунем ба воситаи ҳамин 1500 сомон додем. муддати 3 рӯз қатимо алоқа дар биромад, телефон қади, баъди 3 рӯз дигар ғайб шад. Сайхунов Қутбиддин барои дохил кардани хоҳари ҳамкораш маблағи 10,500 сом барои дохил кардан гирифт. ҳамчунин қаллобиро идома дода аз шаҳрванд Ятимов Садир низ охирҳои моҳи августи соли равон барои ба коллеҷи тиббии шаҳри Душанбе дохил намудани писараш 14,237 сомонӣ маблағи пулӣ гирифта ба манфиати шахсияш истифода кардааст. ба маблағи 14,237 сомон барои фарзандашро ба коллеҷи тиббӣ дохил кардан гирифтам.
бо пешниҳоди ин гузориш аз тамошобинон хоҳиш карда мешавад ки агар мавриди фиреби ин қаллоб қарор гирифтанд метавонанд ба кормандони милитсия муроҷиат намоянд. дар ҳафти пешбурди хизмат кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ 11 нафар ронандагонро барои идора намудани воситаи нақлиёт дар ҳолати сархушӣ боздошт намуданд. бо қарори суд боздоштшудагон айни замон ба ҳабси маъмурӣ гирифта шуда адои ҷазо доранд. ҳамкорамон Назарзода Ҳакимшо вобаста ба ҳолати мазкур гузориш медиҳад. дар ҳолати сархушӣ идора кардани воситаи нақлиёт фарҷоми хуб надошта аксар маврид ба садамаҳои нохуши нақлиётӣ меанҷомад. бо мақсади пешгирии чунин ҳолат бо ворид гардидани тағйиротҳо ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ва кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавобгарӣ дар ин санд пурзур карда шуд. агар қаблан тибқи моддаи 332 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон барои идора намудани воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ танҳо ҷазои маҳрум кардан аз ҳуқуқи идораи воситаи нақлиёт ба муҳлати 2 сол пешбинӣ мегардид, мувофиқи тағйиротҳои ворид гардида ҷазо вазнин карда шуда барои ин кирдор ҷарима ба андозаи 300 нишондиҳанда барои ҳисобҳо яъне 15 000 сомонӣ ё ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 15 шабона рӯз бо маҳрум намудан аз ҳуқуқи идораи воситаи нақлиёт ба муҳлати 5 сол таъин карда мешавад. новобаста аз оне ки ҷазо дар ин самт вазнин гардида бошад ҳам вале ҳанӯз ҳастанд ронандагоне ки дар ҳолати мастӣ паси чамбараки автомашина нишаста талаботи қонунии мазкурро сарфи назар менамоянд. ронандагони мазкур дар ҳудуди шаҳри Душанбе ҳангоми идои намудани санҷишҳои мақсаднок аз ҷониби кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ боздошт карда бино бар надоштани маблағи пулӣ бо қарори суд бо муҳлати 15 шабона рӯз ба ҳабси маъмурӣ гирифта шуданд. бинандагони гиромии нафаронеро ки мебинед дар ҳолати сархушӣ сари чамбараки автомашина нишаста воситаи нақлиётро идора мекарданд ки аз ҷониби кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ боздошт карда шуданд. нисбаташон бошад протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда айни ҳол дар ҳабси маъмурӣ қарор доранд. қобили қайд аст ки ҳадаф аз ҷазо пешгирии ҷиноят ва дигар қонуншиканӣ мебошад. бо пешниҳоди ин наворҳо бори дигар ба ронандагони воситаи нақлиёт таъкид менамоем ки ҳангоми идораи автомашина қоидаҳои ҳаракати роҳ ва дигар қонунҳои ба касбияти онҳо алоқамандро риоя намоянд. طبق نظامنامه وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان به درس آمدن دانشجویان با автомашинаҳои خصوصی قطعاً منع است. ولی رید نوبتی که کارمندان شعبه بازرسی دولتی автомобیلی ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه آشکار نمودند یک نفر دانشجوی دانشگاه ملی تاجیکستان با автомашинаи خصوصی خود به درس حاضر گردیده است. наврӯз бегмуродов донишҷӯи бахши чорumi факултаи биологияи донишгоҳи миллии тоҷикистон ҳангоми ба дарс омадан тавассути нақлиёти шахсияш аз ҷониби кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе боздошт гардид. наврӯз бегмуродов ҳарчанд медонист истифодаи нақлиёти шахсӣ барои донишҷӯёни кулли муассисаҳои олии мамлакат маън аст, вале дидаву дониста хилофи қонунҳои амалкунанда рафтор намудааст. ласети рақами қайди давлатиаш АУ 8009 ба ки тааллуқ дорад. аз тарафи роҳбарияти мана донишгоҳи миллӣ шуморо огоҳ кардагӣ набуданд ки тавассути воситаи нақлиёти шахсӣ қатъиян маън аст ба донишгоҳ. шумо шаҳодатномаи ронандагӣ доред? чанд вақт боз тавассути воситаи нақлиёти шахсиятон шумо ба донишгоҳ меоед? کار داشتم برای اومدم از جا میگم نرم. طبق اطلاع مسئولین بازرسی دولتی автомобили شهر دوشنبه پس از تغییر و الوه‌ها به یک قطار ماده‌های کدکس و قانون‌های عملکننده جمهوری تاجیکستان 6 حالت استفاده نقلیات شخصی دانشجویان هنگام به درس آمدن آشکار گردید و نسبت این دانشجویان موادهای مأموری ترتیب داده شده است. طبق طلبات تغییر و الوه‌های وارد گردیده چنین دانشجویان از مؤسسه‌های عالی مملکت خارج گردیده تا 3 سال در یگان دانشگاه و دانشکده‌ها داخل شدن نمی‌توانند. طبق مقررات تغییرات های وارد گردیده اکنون آن خوانندگانی که با اداره واسطه های نقلی به مؤسسه های تحصیلات میانه عمومی حاضر می شوند آنها از مؤسسه تعلیمی خارج کرده می شوند. آن خوانندگانی که با اداره واسطه های نقلیات مکانیکی به مؤسسه های تحصیلات ابتدایی کسبی حاضر می شوند با مدت 1 سال با مهلت 1 سال از مؤسسه تعلیمی خارج کرده می شوند. دانشجویانی که با مؤسسه های تحصیلات میانه کسبی با اداره واسطه های نقلیات مکانیکی حاضر می شوند آنها با مدت
یک سال خارج میشوند و حقوق برقرار شدن رو ندارند. دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی دانشکده و دانشگاه ها باشند در صورت ویران کردن چنین حقوق ویرانکنی های مأموری، یعنی که با اداره واسطه نقلیات مکانیکی و مؤسسه تحصیلات عالی کسبی حاضر شدند، از مؤسسه تعلیمی تحصیلات عالی خارج می شوند و به مهلت 3 سال حقوق برقرار شدن را ندارند. در این زمینه در کوچه و خیابان‌های شهر دوشنبه با مقصد تامین منتظم حرکت واسطه‌های نقلیات از جانب کارمندان شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه چورابینی‌های مقصدناک گذرانیده می شود. رفت سنجش‌های همه روزه معلوم نمود که تا هنوز حالت اداره‌کنی واسطه‌های نقلیات با آینه‌های سیاه شیشه که مهلت اجازتنامه‌شان گذشته است در شهر به نظر می رسد. در حدود شهر دوشنبه با مدت 2 ساعت نقشه چورابینی گذراندیم. در وقتی گذراندن چورابینی 5 راننده برای اجرا کردن واسطه نقلیات به اجازتنامه شهر، یک راننده برای بی‌اجازت رانندگی و 2 راننده برای اجرا کردن واسطه نقلیات در خانه قید دائمی بگونه بازداشت داده شد. автомошина мазкурро ҳангоми ҳаракат дар кӯчаи Мирзои Турсунзода ҳангоми ҳаракат боздошт кардем. ҳангоми тафтиши ҳуҷҷатҳо маълум гардид ки бо иҷозатномаи 36-ро нагирифтааст ва ҳуҷҷатҳои ронандагӣ бо худ надорад. ҳамзамон пас аз тағйиру иловаҳо ба як қатор моддаҳои кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла моддаи 336 ки ҷавобгарии қатъиро нисбат ба вайронкунандагони қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ҳузур намудааст. шаҳрванде ки умуман ҳуҷҷати ронандагӣ надораду нақлиётро идора менамояд, طبق تغییر ایلوه‌های وارد گردیده 12500 سومانی جریمه کرده می شود. شما حجت رانندگی داری؟ نه. عموما گرفتگی نیست حجت رانندگی؟ نه. شما میدونستید که به حجت رانندگی واسطه نقلیات اداره کردن معنی است؟ میدونستم، من جریمه شنا میدونستم. هنگام تفتیش معلوم شد که با خود حجت رانندگی ندارد، یعنی 12500 سومانی جریمه کرده شد. هدف از راه اندازی چنین چورابینی‌های مقصدناک از جانب کارمندان شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه پیشگیری همه گونه قاعده ویرانکنی‌ها و تطبیق اجرایش تغییر الهه‌های به قانون‌های عمل کننده جمهوری تاجیکستان میباشد. در یکی از آشخانه‌های کوچه حسین 2 پایتخت با سبب رعایت نکردن قاعده‌های بی‌خطری حادثه سوختار به قید گرفته شد. همکارانمون از ریاست خدمات دولتی آتش‌نشانی وزارت کارهای داخلی حادثه مذکور را شرح می‌دهند. راحت نویسانید کوچه حسین 2 بالاپوش آشخانه می‌سوزد. طبق طلبات معیار و قاعده‌های بخطری از سوختار استفاده نبردن آتشدان و دیگر اسباب و تجهیزات گرم‌دهی سنه 20 اکتبر سال روان در آشخانه ملی واقع در کوچه یسین 2 ناحیه فردوسی شهر دوشنبه متعلق به صاحب ملک اسکندر باراتوف سوختار به عمل آمد. سبب چی است؟ سبب فلاکت هنگام به محل حادثه رسیدن آتش نشانان در مساحت 24 متر مربع بام بینای آشخانه و قسمی از حجره‌های داخلی آن را آتش فرا گرفته خطر پهنشوی به دیگر بیناهای در شفط آن جایگیر شده را به میان آورده بود. در نتیجه گذرانیدن عملیات فوری تاکتیکی آتش نشانی، کارمندان خدمات دولتی آتش نشانی با استفاده از 3 عدد نقلیات‌های سوختار خاموش‌کنی راه‌های پهنشوی سوختار را در همه سمت‌ها پیشگیری نموده در کوتاه‌ترین فرصت سوختار را در مساحت اولش به پورگی خاموش نمودند. تحقیق گذراننده متخصصان ساحه معین نمود که گناهگار حادثه اجاره‌گیر آشخانه سبزعلی خواجه بوده. مبلغ ضرری رسانیده شده به 1200 سومانی برابر میباشد. مبلغ مال و ملک از سوختار امین نگاه داشته آتش نشانان 95000 سومانی را تشکیل داد. باعث تذکر است که مهمه سال روان نیز در آشخانه مذکور محض با سبب رعایت نکردن طلبات قاعده‌های بخطری از سوختار چنین یک حادثه ناخوش سوختار به عمل آمده بود. ولی باعث تأسف است که صاحب ملک به اجاره‌گیران آشخانه مذکور از عاقبت‌های ناخوش حادثه‌های به عمل آمده برای خود خلاصه ضروری نبرآورده همانا به تامین و رعایت طلبات قاعده‌های بخطری از سوختار دقت جدی نمی‌دهند. فراموش نباید کرد که بخطری هر یکی ما پیش از همه در دست خود ماست و رعایت طلبات قاعده‌های بخطری از سوختار طبق قانونگذاری وظیفه هر یک شهروند میباشد. اینجا رسیدیم به فرجام برنامه. تنصیحات و آرامی شما تمنای همیشگی ماست. تا برنامه‌های دیگر سربلند و پیروز بمانید. خیر.